Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуб ҳастед ака? Инҷа. Мешава раҳмат. Хизмат ами ака ки и меҳмонхонаатонда ҷо ҳаст? Ҳасте ака. Ҳаста? Бале. И шартош чӣ хела ин маблағош чанд сомӣ бошад чӣ хелия? Маблағош 5 намуд нархе ака 5 этаж эҷа. Аҳа. Яки мошинаш 500 сомон, дуюм мошина 400 сомон, сеюм этаж 300 сомон, чорум этаж 200 сомон, панҷум этаж 100 сомон. Ана ака ай ҳама охираш ҳамун панҷум этажаю 100 сомон ая Бале, нархаша? ай ҳама арзонш панҷум этаж 100 сомонӣ. Хай, майли ака. Чо кади ака, маъқул нашуд? Маъқул нашуд? Не маъқулу ҳамин этаҷотон камтар мегӯм.